салом, хуш омадед ба канали расмии тоҷикон. исмоили сомонӣ, абармарди хирад ва сиёсат, қисмати дуюм. моро пайгирӣ кунед ва обуна шавед. обуна шудан бузургтарин ҳимоят аз ҷониби шумо барои мост ва хушҳол мешавем ки меҳнати моро қадр мекунед. мо наворҳоро дар асоси манбаъҳои мӯътабар ва эътирофшуда пешниҳод мекунем. амир исмоили сомонӣ дар бухоро ба корҳои ободонӣ ва беҳтар кардани зиндагии мардум машғул буд. хабар расид ки ҳокими Хоразмҳусейн бо 2000 марди ҷангӣ ба сӯи Бухоро раҳсипор шуданд. ин аввалин ҷанг дар замони ҳукмронии Амир Исмоил буд. исмоили одил аз шунидани ин хабар ба тарсу ваҳм роҳ надод ва лашкарро омода карда ба сӯи душман рафт ва фавран ба ҷанг даромад. амир Исмоил ва лашкаронаш ончунон мардонавор меҷангиданд ки Ҳусейн шикаст мехӯрад ва сарбозони ӯ асир меафтанд. инҷо хиради олиинсонаи Амир Исмоилро мебинем ки бо асирон чӣ кор мекунад. амир Исмоил вақти бомдод ҳамаи асиронро як ҷомаи карбусӣ тӯҳфа кард ва онҳоро озод карда ба хонаҳояшон фиристод. ин рафтори Исмоил ба назари ҳамрақибону сипаҳсолоронаш аҷиб намуд. онҳо аз тааҷҷуб аз Исмоил пурсиданд ки амир чаро ин корро кардед. исмоили одил дар ҷавоб гуфт ки ин сарбозон худ ба ҷанг наомаданд, онҳоро ба ҷанг оварданд ва ин сарбозонро дар хонаҳояшон зану фарзанд ва модаронашон интизоранд. бигузор ба хонаи худашон баргарданд, модару ҳамсар ва фарзандонашон хурсанд гарданд. вақте ки амир Исмоил бо сарбозон барои ҳифзи ватан ба ҷанг мерафтанд, мардум барои ин амири одил дуо мекарданд ва бо беқарорӣ интизори омадани ӯ буданд. амир Исмоил бо пирӯзиҳои зиёде ба Бухоро бармегашт ва мардум орому хотирҷам зиндагӣ мекарданд. шодӣ ҳадду канор надошт. ривояте ҳаст ки мардум аз омадани Исмоил ончунон хурсанд мешуданд ки дидани ин табассум ва хурсандӣ дар чеҳраи мардум ашки амирро мерехт ва мардумро дӯст медошту ҳурмат мекард. аз ҳама чизи ҷолиб ки мегӯям, инро то ҳол нашунида будед. Исмоил ба шаҳри Бухоро медаромад. мардум аз таҳти дил бо фарёд мегуфтанд: амири хирадманд, пирӯзӣ муборак бод. теғу шамшератон ҳамеша бурон бод. чашми душманат кур бод, зарбаи дастонатон миёншикан бод. амир Исмоил ҳам худро ҳамеша шарики ғаму шодиҳои мардум медонист. ҳамин тавр як ривояти дигарро мегӯям ва наворо ба охир мерасонем. амир аз ҷанг бо пирӯзиҳо ба Бухоро баргашт. вақте ки мардум амирро ташвиқ мекарданд, духтари зебоқомат ва зебочеҳрае дар болои боми яке аз хонаҳо амир Исмоилро нигоҳ мекард. вақте амир наздик шуд, ӯ бо овози баланд ва ҷарангосташ гуфт: амири ҷавони мо марди зебову хушандом ва паҳлавонҷуса ҳам будааст. амир Исмоил бо тарафи овоз рӯй гардонд ва хост соҳиби овозро бинад, аммо ин духтар зуд пинҳон шуд. амир Исмоил мегӯяд: танҳо daстони сафед ва каме чеҳраи нуронияшро дидам, халос. хуб дӯстон, сипосгузорем ки бо мо ҳастед. канали моро обуна шавед. обуна шудан бузургтарин ҳимоят аз ҷониби шумо барои мост ва хушҳол мешавем ки меҳнати моро қадр мекунед. фикри худро ҳатман дар зери видео нависед. мо шуморо ҳатман мехонем.